17 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хоруғ ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли пойафзоли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сандал оғоз бахшиданд. Корхонаи пойафзол барорӣ аз тарафи соҳибкори ҷавон Аъзамҷон Аҳруллоев бахшида ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шуда, таҳти унвони як маҳсулот истеҳсол мекунад. Корҳои бунёдӣ ва васлу насби техникаю таҷҳизоти кории иншооти мазкур соли 2022 шурӯъ гардида, он дар маркази шаҳри Хоруғ дар масоҳати 576 метри мураббаъ доман густурдааст. Пудратчии иншоот ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди амал мебошад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз шароити корӣ ва раванди истеҳсолот дар коргоҳ ба сифати маҳсулоти истеҳсолгардида баҳои баланд дода ба фаъолият пардохтани корхонаи пойафзол барориро дар минтақаҳои дурдасти кишвар заминаи хуби татбиқи 5-солаи рушди соҳаи саноат арзёбӣ карданд. мо хеле хурсанд ҳастем ки дар шаҳри Хоруғи мо чунин корхонаро таъсис доданд ва дар ин корхонаи мо бештар занонам кор мекунанд ва аз ҳама муҳимаш ин аст ки мо дар ҷои худ, яъне дар назди фарзандонамон кор ва фаъолият мекунем. ба ғайр аз мо, яъне бисёр бачаҳо ба ин кор, ба корҳои машғул шуданд инҷада ва зиндагии худро пеш мебарем. Ман аз номи худам, аз номи тамоми ҳамкоронамон сараввал ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаккури зиёд мегӯям ки барои мо чунин корхонаҳоро таъсис доданд. таъкид гардид ки корхонаи Сандал дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ягона буда бо истеҳсоли маҳсулоти хушсифат дар шаҳру ноҳияҳои кишвар харидорони худро дорад. ҳоло маҳсулоти тайёри корхона ба бозорҳои шаҳри Душанбе ва вилоятҳои Суғду Хатлон содирот гардида, ивазкунандаи воридот мебошад. қобил ба зикр аст ки тамоми таҷҳизоти коргоҳ насли нав буда аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид гардидааст. Технологияи коргоҳ аз нигоҳи хароҷот камасраф аст ва кори 2-3 соатаи дастиро дар 40 сония анҷом медиҳад. 50% кор автоматӣ иҷро мегардад. барои иҷрои корҳои дастӣ дар марҳилаи аввал 20 нафар ба кор ҷалб шуданд ва дар сурати пурра ба фаъолият пардохтани он то 35 нафар соҳиби ҷои кори доимӣ ва маоши хуб мегарданд. Кормандон низ аз ҳисоби сокинони бешуғли шаҳри Хоруғ ҷалб шуда, пеш аз ба фаъолият шурӯъ намудан аз курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ гузаронида мешаванд. бо инобати соддаю осон будани раванди кор ва мувофиқ будан ба шуғли занон, аксари кормандони сехи мазкурро бо унвон ташкил менамояд ки ҳар кадом таҷрибаи хуби чеварӣ доранд. Ман аз рӯзи аввал дар ин корхона кор ва фаъолият мекунам. дар қатори ман духтарон аз шаҳри Хоруғ бо мо кор мекунанд. кори мо он қадар мушкил нест ва сабук ва ҷолиб аст. бинобар амин шумораи зиёди коргарон ин духтарон ва занон мебошанд. мо бо унвон миннатдории худро ба пешвои мерасонем. ман баъди хатми донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба ҳамин корхона ба кор даромадам ва ягон кори мушкилӣ нест, ай кор осон аст, маошам нормалӣ аст, ай кори мо вобастагӣ дорад ва ташаккури зиёд ба ҷаноби олӣ мегӯям ки барои мо амин корхонара кушоданд ва мехоҳам ки бисёртар амин хел корхонаҳо дар шаҳри Хоруғ кушода шаванд. ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки барои истеҳсоли босифати пойафзоли як ашёи хом аз ҷумҳурии Туркия ворид гардида, иқтидори истеҳсолии коргоҳ дар як сол аз 15 то 20 ҳазор ҷуфт пойафзолро ташкил медиҳад ва бо зиёд гардидани талабот имкони афзун намудани иқтидори истеҳсолӣ мавҷуд аст. мақсад дорем ки дар ояндаи наздик коркарди чармро, пӯсти ҳайвонотро ба роҳ монда, маҳсулоти хомро низ аз дохили кишвар ба даст оварда, коркард карда, маҳсулот карда ба мардум пешниҳод намоем. мо мақсад дорем ки маҳсулоти омода намударо як қисмашро дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба фурӯш гузорем ва қисми зиёдашро ба дигар минтақаҳои кишвар ирсол мекунем. ҳамчунин мақсад дорем ки то охири соли равон маҳсулоти худро ба кишварҳои ба монанди Русия ва Қазоқистон ба фурӯш монем. албатта ҳамаи ин бо дастгирии ҳукумату давлат, махсусан бо ғамхориҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мебошад ва дар ҳамин 5 солае ки аз соли 2022 то 2026 солҳои саноатикунонӣ эълон карда шудааст,
дар ҳамин замина мо тавонистем ки коргоҳи худро бунёд карда бошем. Сандал дар шаҳри Хоруғ ягона корхонаи истеҳсоли пойафзол мебошад ки бо дизайну махсусиятҳои хосса ба фаъолият пардохтааст. Дар ин ҷо пеш аз ҳама ба сифати коркарди ашёи хом таваҷҷӯҳ зоҳир мегардад ва маҳсулоти истеҳсолшаванда аз ташхис гузаронида шуда сипас ба фурӯш бароварда мешавад. Барои мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати ҳаво дар фасли сармо тамоми ҳуҷраҳои кориву истеҳсолӣ бо печҳои ангиштӣ таъминанд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз намоиши маҳсулоти истеҳсолии коргоҳ аз дастгирӣ ёфтани сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти саноати кунонӣ бо суръати кишвар аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Сарвари давлат дастур доданд ки минбаъд низ ба сифати истеҳсолот таваҷҷӯҳи амиқ зоҳир карда бо зиёд намудани ҳаҷми он дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ивазкунандаи воридот саҳми муносиби худро гузоранд. Дар навбати худ кормандони корхонаи Сандал ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳамсозии шароиту имкониятҳои арзандаи кору фаъолият ва таваҷҷӯҳи хоссаашон ба мардуми Кӯҳистон изҳори миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки минбаъд низ дар татбиқи ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар самти беҳтарсозии некуаҳволии мардум талош меварзанд ва барои ободии сарзамини аҷдодӣ саҳми муносиби худро мегузоранд.